Yeah, Lexan Firikma. I'm Rus Podardi Jamoli Dina Rui Bitowad. Kibo, Badayu Kadar Khionat. Oziram, Boru Maisamega. Сигарет дудигам баҷое братано венараги даслезва ҳаёт надорам мано аввал қати набди ёзи қатию даст ба даст соҳиби зиндагӣ амар шаву маст ба ёд оварда рӯзои хешу хандаомона хандидану да якдигар додани вадаомон ама қатитм то охир гуфтам ада ваъда додӣ неке хиёнат кардӣ бахтаима боло монди касафати беимон садқа ишқи покон кунад ягум хушбахтӣ набинӣ худо таги хокат кунад ашки чашма надидӣ ҳар шаб ба ёдат гирёнум ҳар шав лиқи ёди чашмум ба дардат месӯза ҷонум атай паи зиндагит ховогӯши дигардам ҳар шав худора зора дорум рӯмайсам баргарда неки афсӯс вақт намегарда ба қафо ту зиндагӣ худта дорӣ ма интизори вадаот касофа долям зиндаи намедонӣ ки чи ай дард азоб накашидаи ашки чашмота надидам негма ҳар шав ашк мерезам номи тай дар забон ҳар ҷое шинуму хезам як вақтода чашмои медидам ояндама негози нигоҳ мекунам мебинам дига одама рафторо дига шидай ай пештара фарқ дорӣ дӯстам медошти ёзи дар дарёи ғам ғарқ дорӣ раи аром интихоб кардӣ қадри ишқам гум шид хушбахтӣ ту ма будам ози боша шучи дақи чоқиш ховиву парвои ма надорӣ ама ҳар шаб ба ёдат гирён суратот медорӣ беширум рӯзои хушмон хотираи гузашта дастакот дар дастомат рӯи китфо мемонди сарта муома навозиш мекардӣ ба аҷаб рӯзо будамаш дар гузашта монта рафтӣ монда казобут мегӯй зангир хушбахт шав омада дихта пыра некеи дили мохир мехоҳа фақат тыра меган ноҳум гирифтаед меган бадай аҳволат меган хушбахт нести ғамат меташӯй ба лабболат твар гӯш ки мара хушбахтиш мекунам гуфтӣ да вадаи додат пест мардаки ёки мирғӣ вадаи хушбахтиш додӣ гуфтӣ сарғаметум даста ашки чаша нарезон ки сука мегирам макта